Салом алейкум, хасан бародаро. Иншаллоҳ мо донишҷӯёни хубем. Так, видеои навбати мо румтур, яъне ман хостам ки магазини Гринфона як лав ҳамаша шумода нишон медиҳам. Так, вақте ки нигоҳ кунем бародаро, ай метро ки меброен, рост мебиёен чорум вихад, метро Союз ки чорум вихад, павилёни П36. Миёен магазини Гринфон. Иҷада якум очишад мода Samsung серияи H. Нигоҳ кунед, аяк лав гуфта мегузарам. Samsung A55 памяти 8 ба 128 31000 рублей ва Samsung A35 памяти 8 ба 128 25000. Samsung A34 памяти 6 ба 128 22000. Samsung A25 памяти 6 ба 128 19000. Samsung A15 памяти 6 ба 128 16000 ва 4 ба 128 Samsung додона 15000 рублей. Ва иҷада дар дуюм рӯяд бошад Redmi Note 13 Pro памяти 8 ба 128 23000 рублей. Redmi Note 13 памяти 8 ба 256 20000 рублей. Redmi Note 13 памяти 8 ба 128 17000 рублей ва Redmi Note 13 памяти 6 ба 128 16000 рублей. Ва иҷада мо дастай Redmi 13C памяти 4 ба 128 чхеле ки дестен 11500 рублей. Ва иҷада астай Redmi 12 памяти 8 ба 256 гигабайт 14000 рублей. Ва вариантҳоро худтон дидестен бародаро. Redmi 12 инаиш боша телефони навбатимон 4 ба 128 11500 рублей ва Redmi 13 обични памяти 6 ба 128 ино 14500 рублей ва самое главни телефонои навбаромад Redmi 14C памяти 4 ба 128 14000 рублей. ва ҳамун телефоне ки бисёру мехоҳам багиранша. Нигоҳ кунем бародаро, Tecno Polo Neo 6 8 ба 256 мешава ё 18000 рублӣ шидагиян. Мақсад 8 ба 256 18000 рублей ва памяти 8 ба 16 ба 128 17000 то есть 16000 ва ҳаста иҷада телефоне ки барои экранашон гаштагӣ Tecno Spark 20 Pro Plus 16 ба 256 гигабайт нархша чиқаре ки дестен 18500 рублей ва Tecno Spark 20 Pro Plus ҳамин нархо гуфта мегзарем. ва нигоҳ кунем бародаро, иҷада Tecno Camon 30 ҳастай памяти 16 ба 256 гигабайташ нархи телефон 18000 рублей ва ҳастай Tecno Spark 20 Pro памяти 256 16000 рублей ва Tecno Spark 20 Pro просто свети сиёҳшай. Иҷа и нархномаи Redmi A6 неки телефон худаш боша Poco S61 нархшам 7500 рублей, памятшам 64 гигабайт. Нархош туграй, памяту нархош туграй, просто номуш дигарай. Poco S61. ва иҷада дастай Redmi A6 памят 64 гигабайт, телефони буҷетнай, метонен самада харидорӣ кунед. Нархаш 7500 рублей. Ва иҷада дастай Tecno Polo Neo C телефоне ки 7000 мач батарей дорад. Нархша дидестем бародаро. ва иҷада дастай Poco M5s памяти 6 ба 128 нархаш 14000 рублей ва иҷада дастай Realme S65 нархаш нестаю, но нархшама шумода мегузарам 14000 рублей. иҷада дастай бо Realme S61 памяти 6 ба 128 ки телефончаи хеле ҳам дизайнаш хушрӯай, ҳам процессори мошин дора, ҳам нархаш арзон, метонед смело харидорӣ кунед. 11000 рублей ва Infinix Note CI памяти 128 12500 рублей ва Infinix Hot C памяти 128 ишам 11000 рублей ва Infinix Hot C Play памяти 128 чиқаре десен 10500 рублей ва инаи 4 та дигар телефономон телефонои Tecno Pop 7 ки нархошон 7000 рублиан. Асад телефонои буҷетни. ва иҷада наушникора мо дорем, чиқеле ки дидестен иҷада соат ва наушнико ҳастай. ва иҷада боша планшетҳо ҳастай дар магазини мо, чиқеле ки дестен X Prime i16 Pro нархаш 9500 рублей. дар комплекти планшетҳо боша ҳамаи чи ҳастай, плёнка, клавиатура, мишка, ручка, зарядникои планшет, ҳамаи чи дар комплектиш ҳастай. ва инаи планшетиш боша 9000 рублей, дар комплекти ишам ҳамаи чиш ҳастай. ва иҷада боша планшетҳои беушни Lenovo ки памятошон 32 гигабайтай. Сразу мегзарам нархи планшет 5000 рублей. Планшетҳои беушни без коробка ва памятҳои инаи планшетҳо боша
4 ба 128 гигабайт. Ва инҷа айфоно, ин айфон 12 Pro Max. Кадом меда дар кора 37000 рубле. Ҳамин рӯз омадагӣ метонед смело занг бизанед, ҳамин телефонҳоро харидорӣ кунед. Ва инҷа да боша наи коробкаҳои планшетҳое ки 9500 рубла нишон додагим. Ва инҷа да боша Marshall. Ино боша 3000 рублян ва бологи калонош боша Marshall 6000 рубле. Инаи наушникҳо 3000 рубле. Логотипи Greenphone. Нигоҳ кунед бародаро, вақте ки шумо ай магазини мо айнами телефонҳо ход як донаша харидорӣ мекунед, айҷада соҳиби падарко мешед. Ҳозир ман падарка шумо да мефаҳмонам. Шумо як дона шарик мегиред, например, нама як дона гирифтам. Як дона шарик мегиред ва тақдиртон чизе ки биброяд. Например, нахе мегирену ҳуиш мекунед. Ҳозир мебинем ки ман як дона гирифтам, дар тақдирам чӣ биромад. Калонкаи калон. Ҳозир як бор дига ина. Нашлиста. Хулоса ман як дона гирифтам, мада калонкаи калон биромад. Может шумо да наушник меброя, может масажка меброя, может дигару дигарош. Ва инҷа да чихоло ҳастай. Чихел дестен ҳамаи види чихоло. Инҷа да ина хел наушникҳо ҳастай ва кулеро ҳастай ки самое главное барои бозингаро. Вақте ки телефонтон ҷӯш мешава, яъне кулеро мегирен, дар 20-25 секунд зиёдаш телефони шуморо хунук мегардона ки нархҳои кулеро 1500 рубле. 1500 рубле нархҳои наи кулеро. Ва инҷа да чихел дестен повербанкҳо ҳастай ва ҳамаи вид чихоло. Я бор дига мегум, магазини мо дар метро Савёски 4 вихит павилёни П36 қарор дора. Ай метро вақте ки биромаден, вақте ки ай метро меброен, рост миёем бародаро. Рост миёен инҷа да магазини Greenphone павилёни П36. Магазини Greenphone иншалло мо дар хизмати шумоем. Нарх навои ҳамаи телефонҳоро гуфтум. Метонед смело дар номерои экрандаги, агар ки омада натонен, агар ки шумо дар дигар шаҳрро бошен, смело занг мезанед ва мо доставкарам дорем. Зинда бошем бародаро, лайка бизанем. Касое ки подписаться кардаги нестен, подписаться кунед. Иншалло видеое ки иншалло шумо да полезняй ай рӯз пас бисёртар мешава. Обод бошем бародаро.